даъват дорад, мехоҳам, ки маро ҳам дар ин ҷо қабул кунад. Гуфтанд, ки як сабранаи интизор бош. Бо онҳо як чанд қас сухане кардам. гуфтам, ки шумо Абубакр ҳастед? Гуфт, ки бале. гуфтам, шумо Умар ҳастед? Гуфт, бале. ба онҳо ба ман гуфтанд бо забони урусӣ, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам туро қабул мекунад, як даме ист. ва гуфтанд ба ман, ки ин хоб ҳаст, ту хоб дидан дорӣ, инро ба шейх Абу Муҳаммад Маданӣ ҳафизуллоҳ бигӯ. ин хоҳар натонист мутаффисона худаш иштирок кунад, ҳамин хобашро гуфт. Агар яке чӣ бошад, ҳамин хобашро бигӯ, ки барои чӣ ҳамон мақсад ба ҳамин хоҳош дидасту ва гуфтааст, ки ба шумора буганами хоҳошонам. овози ман ҳастай? بله و شما است بارک الله فیکم. اول به همین خوب صحبت میکنیم. البته پیامبر صلی الله علیه و سلم